Алло. Братан, та ама 5 сомон қарз гирифтавди, бароям занга зестам. Ҳамун сумолиам даю дастай? Ҳо, ман мехом оди суми мара биёри. Биё пеши ман баскетбол да мара бирди сумта мегирӣ. 5 сума мегирӣ, бо одам медавонӣ. Бо ма одам надорам ки против шумо бозӣ кунам. Агар мара бубри 5 неу 20 сомонат метам. Ку бошад, қасам биха. Қасам ба наскию чанд 20 сомонат метам. Агар неози ман миём тайёрита бин. Салом алейкум, Сайни Қирдин. Ма духтури Сайни Қирдинам. Бес ҳами корта накан. духтури Сайни Қирдин. Донаи дига гап. ман пеш шумо омадам ки навтари чӣ дорем ку вақте қафо мегардонам рамада метонен дода. Инам хеле номаш чеура? Рӯчат савзина. Набояд ядика зада баскетбол бибрам бараям қадар курем адаптеша баъд миёрмаш. Яъне ту намемонӣ ки ман бозии хидмат бикунам ки ту бира яда қилабу бири да уҷа да баскетбол. Уҷа просто бозингарои тенҷае, ман просто бо бозӣ кардан наметонам, бараям қайм ададар курай. Алло. Чока дестае? Ман узи дидам ки ту мебари вора. Карочи чорни дил та ба қувват бигию бира бибиршона. Майли братиш. Не ки фақат хита ба даст бигӣ. Ман дам гарданбанд, таки ози мехӯри ягон та. Ҳамҷа мо чӣ кад мекунам? Мара маҷбур накӣ ки бизанамат. Ақл чока дестае, ту вақти мара гирифтестае, ӯ мара давҷаш да доранд. Ҳамаи вақти суада дасти тай. Чӣ кор бикунам вақта ранги ти қафо пеш бикунам, ранги ти. Майли хидам ягон корш мекунам. бозӣ беҳаққурат мешава. О, беаққурат мешава. Майли. Яки случайно ягон гап бугум чӣ? Случайно набояд шава. Вақте ман тара бубирам қади бачаҳо мерем я тарбиз мехарем 20 сомонда. Ту фикр мекунӣ ки мара просто так мебарӣ? Ай осонда осонтар. Биё бозира сар кунем, чӣ раш да дорен? Кадом якм гола бизана ҳамон мебира. Ки ту якм гола бозӣ мекунем, мо да душанбаем, не мо да куло меме. Чӣ сини ма сахфурш додестае, ҳармат намекунӣ одамае? Ман проверка кам гуфтам ту тайёрӣ ё не? Ту амира бидон ки ман ама вақт тайёрам. Бис биле. Хидмат қабида натонистам. Давай бозира сар бикунем, ман тайёрам. Май сиусна нигоҳ кам ки ҳама созае, ҳама соз тенҷ бидай неки. О бинене гизалара ки тенҷ бозӣ мекунам ба гуфти худаш. Бихеқил, бихеқил. Эй биё бозӣ бикунем. Бачаҳои чӣ кор кардистай? Мебинем ози чӣ кор мекунӣ ту? Не, натонистӣ. Чӣ гапай? Чиай дасти мада? Намедонама. Топ ки ҷудае? Ман тупа партофтам. Тай дасти ҳамун кор намея, нигоҳ ку чӣ хел гол мезананд. Усе? И калони бадай барои бозӣ. Бес чувак. You in the NBA? Бесени аминут. Wait, all right. Мада тупая бор. Мада? Бачаям намуди давонден диханкам соф кардае. Чӣ мегӯй? Мара диханкам соф кардае, мара тупая минут, ман просто тупам мегирем, проверка мекунем, тамом. Бозира сар мекунем, то яга бозӣ мекунем, тамом. Бача бо та ама қарздорӣ. Майли. Та ама қарздорӣ. Биям бозира тамом кунем, ту усу бира, ту ису бира. Ина тара гузаштам. Бо иқило фикр кардан ки мара мебиранд. Рожаи қил шабинака. И патш ранги айкалай. Тенҷи баъди судаги бранеки ку биё я салом бикунем. Салом алейкум. И деунаора бинен чӣ кор кардистаяниё. Манам хеамаша гузаштам. Дидем гол задам. Чӣ кор карди та бача? Чӣ гап шид? Инам хеле шид голтон задам. Чӣ гапай? Ман буд шидестам. Блин, чё-то то шидестай. Чӣ гап шидестай? Бачаҳо, ман чӯта ханак хӯрдастам. Ман да ёрдам битане. Ман намехоҳам барам. Чӣ хел намехоҳӣ барай? Сумои мара биёре бача. Коди сейф 56656. Мада кода? 556. 5-6 чӣ суми мара биёр? Бача сумои мара бите. Доктори Сайни Қирдин сумои мара надодан. Ай ҷаҳои хурдан дар кор.
لایک مونی را فراموش نکنین.